ман дигар аз сину соли худ наметарсам, зеро бо шарофати пардоз имкон пайдо намудам ки нақши дилхоҳ пиронсолро дар синамо иҷро намоям. Чунин гуфтааст ҳайягари маъруфи амрикоӣ Харрисон Форд. дуруд бинандаҳои азиз, ин нашри навбати барномаи Асрори филмофарӣ аст бо мавзӯи хеле ҷолибу шавқовар, аниқтараш истифодаи пардоз ва пӯшинаҳои махсус дар таҳияи филмҳо. биёед мебинем ки то имрӯз атрофи ин мавзӯъ таҳиягарон чиро аз мо пинҳон медоштанд. факту рақамҳо дар идомаи барнома хеле зиёданд ва тавсия медиҳем ки ҳатман ин нашрро пайгирӣ кунед. аз замоне ки кино ҳамчун муҳимтарин шохаи санъат арзи вуҷуд намуд, пардоз ба қавле ҳамеша ҳамсафари он буд ва то кунун экрани синаморо тарк накардааст. соласол истифодаи он дар филмҳо то рафт васеътару мураккабтар гардида имрӯз қариб филме нест ки пардоз дар он мавқеи калидӣ надошта бошад. аммо дар ин нашри барнома мо танҳо аз мураккабтарин ва ҷолибтарин гримҳо дар беҳтарин филмҳои ҷаҳонӣ хоҳем гуфт. шурӯъ мекунем аз филми Саргузашти ғалатии Биньёмин Баттон. филми мазкур соли 2008 дар коргардонии Дэвид Финчер рӯйнавор омада нақши асосии онро ҳунарманди маъруфи амрикоӣ Бред Питт иҷро намудааст. филм дар бораи марде қисса мекунад ки 80 сола ба дунё омада оҳиста оҳиста ба ҷавон шудан майл мекунад. рӯи экран баровардани чунин хати сюжа албатта ки бе истифодаи оройшоти компютерӣ ва алалхусус пардоз ғайриимкон буд. аз ин рӯ ба Бред Питт лозим омад ҳар дафъа 5 соат вақти худро рӯи курсии пардозгарӣ сипарӣ намояд ки ин барояш хеле тоқатфарсо буд. дар бештари ҳолатҳо чеҳраи ӯ ба воситаи системаи рақамӣ ба филм ворид мегардид, зеро нақши Биньёмини паканаи пирандомро на Бред Питт балки ҳунарманди дигар, аниқтараш Питер Доналд иҷро намудааст. бинобар ин лозим омад барои нишон додани чеҳраи Бред дар рӯи ин ҳунарманд аз оройшоти компютерӣ истифода намоянд. аммо ин аввалин ҳолати истифодаи чунин пардоз дар филми мазкур нест. ҳунарпеша Тараҷа Хенсонро низ лозим омад барои бозидани нақши модари Биньёмин вақти зиёдро дар пардоз сарф намояд. дар синамои собиқ Иттиҳоди Шӯравӣ чунин нақшро ҳунарпешаи маъруф Лариса Голубкина дар филми қиссаи сарбози Савораи Элдар Рязанов иҷро намудааст. образи сарбоз дар иҷрои Голубкина то ҳадде муваффақ баромад ки имрӯз ҳунарпеша онро яке аз нақшҳои беназираш дар синамо ном мебарад, зеро маҳз бо офаридани ҳамин образ аввалин маротиба ба олами синамо ворид гардид. нақши мазкур дар иҷрои ӯ то ҳадде муваффақ баромад ки имрӯз бо гузораи 58 сол бинандаҳо то ҳол онро дӯст медоранд. Is Linda Hunt. Линда Хант барои офаридани нақш дар филми Як соли хатарнок соҳиби ҷоизаи Оскар гардид. ҳатто агар донем ҳам бовари кас намеояд ки нақши ёвари Мел Гибсонро зан иҷро намудааст. ин албатта беҳтарин ҳолати табдилдиҳии симои зан ба мард дар филмҳо арзёбӣ гардидааст. филми мазкур соли 1982 дар коргардонии Питер Уир рӯи навор оварда шудааст. дар таърихи кинематографияи ҷаҳон на фақат занҳо дар образи мардон, балки мардҳо низ дар ниқоби занона образҳои ҳайратовар иҷро намуданд, то ҳадде ки касе онҳоро намешиносад. руҷӯъ мекунем ба филми «Ҷаз барои занон». филми мазкур соли 1959 рӯйнавор омада нақшҳои асосии занонаи онро ҳунармандони маъруфи ҳамонвақтаи Амрико Тони Кёртис ва Ҷек Лемон иҷро намуданд. образи занҳо дар иҷрои ин ҳунармандон то ҳадде муваффақ баромаданд ки то имрӯз аз хотири бинандаҳо фаромӯш намешаванд. албатта барои нишон додани ин нақшҳо пардоз аҳамияти аввалин дараҷа дорад.
хулас имрӯз бо истифодаи ин навъи санъат ки дар гузашта аксарият онро мӯъҷиза ном мебурданд имкон фароҳам омад ки дилхон нақш ё персонажи афсонавӣ ба таври воқеъ дар экран нишон дода шавад. пас метавон гуфт ки дар оянда аз ин ҳам пардозҳои мураккаб моро интизоранд. фақат бояд интизор шуд ва синаморо пайгирӣ кард. саҳми мутахассисони ин соҳа дар рӯи навор овардани чунин филмҳо хеле назаррас аст. бе онҳо дидани персонажҳои ғайриоддӣ дар экран номумкин аст. мисоле аз онҳо қаҳрамонҳое буданд ки имрӯз мо дар ин нашри барнома аз чӣ гуна пардоз шуданашон барои шумо маълумот додем. умедворем ки дӯстони азиз мавзӯъ шавқовар буд ва шумо тавонистед ки моро аз аввал то охир ҳамроҳӣ намоед. анҷоми нашри навбати барномаи Асрори Филмофарӯш.